ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. дӯстон, доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд, ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. комментатори машҳури UFC Ҷо Роган оиди ғалабаи Ислам Махаҷев дар муҳориба зидди Александр Волконовский фикрашро баён кард. ислам дар нақшаи ҷангии худ каме тағйиротҳо даровард ва шояд ки ӯ барои Волконовский омода шуд, нигоҳ нокарда ба он ки аз аввал ӯ набояд ки зидди Волк меҷангид. ма боварӣ дорам ки ислам ҳама корҳои кардаи Волконовскийро дар якум муҳориба ба назар гирифт ва нақшае сохт ки ҳамаи ин корҳои Волкро манъ карда метавонад. зарба ба пои пеши Волк, баъд ба бадани ӯ ва баъд ислам ин зарбаро ба сари Волк зад. ислам Оливераро ба нокдаун равон кард ва ҳамон вақт зарбазании Махачев аз ҳама малакаи сусти ӯ ба ҳисоб мерафт. лекин акнун ислам Махачев дар вазни сабук аз ҳама ҷангвари хатарноктарин аст. ӯ Волконовскийро ба нокаут равон кард. даҳшат, гуфтааст Роган. бале дӯстон, бисёриҳо зарбазании исламро ҷиддӣ қабул намекарданд. ҳама оиди гӯштини ӯ гап мезаданд. аммо дар се муҳорибаи охирони худ, ду муҳориба зидди Волк ва як муҳориба зидди Оливера, Махачев нишон дод ки зарбазании ӯ дар сатҳи олист ва ӯ дар стойка ҷангвари хеле хатарнок аст. мураббии чемпиони вазни миёнаи UFC Шон Стрикланд Эрик Никсик намефаҳмад ки барои чӣ Ҳамза дар Твиттер навишт ки Стрикландро ба осонӣ шикаст медиҳад. ман намедонам ки онҳо дар зал дар вақти тамрин якҷоя чӣ диданд, аммо ин суханҳои онҳо ҳақиқат надорад. ман оиди тамринҳоямон гап задан намехоҳам, чунки коре ки дар зал мешавад дар зал мемонад. аммо дар ҳама ҳолат ин гуна кор шудагӣ набуд ки ягон каси дигарро шикаста бошад. агар аз ман пурсен, бас ман мегӯям ки ҳамаи кор баръакс буд, лекин қувваозмоии онҳо конкурентӣ буд. бале, Ҳамза тамринҳои сахт мегузаронад. ӯ аз ҳама шахсони дар гирду атрофбудаи худ тамринҳои зиёдтар мегузаронад ва малакаҳои ӯ маро ҳайрон кард, чунки ӯ дар ҳама сатҳ зарба зада метавонад. ӯ ҳам чапдаст ва ҳам рост кор карда метавонад. аммо ин маънои онро надорад ки ӯ аз ҳама дигар ҷангварони дар зал буда зӯртар аст, гуфтааст Никсик. хотиррасон мекунем ки Ҳамзат Чимаев ва Шон Стрикланд якҷоя тамрин гузаронида буданд ва Ҳамзат гуфт ки дар вақти спарингҳо Шонро ба осонӣ мезад. лекин чӣ гуна ки мебинем мураббии Шон мегӯяд ки ин гапҳо дурӯғ аст. бояд қайд кард ки аз рӯи овозаҳо рақиби навбатии чемпион Шон Стрикланд бояд ки Ҳамзат Чимаев шавад. аммо ҳозирашда ин танҳо овозаҳо аст. барои ҳамин интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад. чемпиони пешинаи вазни сабуки UFC Чарлз Оливера гуфт ки муҳориба зидди Конор Макгрегор барои ӯ аз муҳорибаи унвонӣ дидан муҳимтар аст. ман коргари UFC-ум ва бо касе ки онҳо гӯянд бо ҳамон шахс меҷангум. аммо ҳамчунин ман дар рейтинги вазни сабук дар ҷои якум қарор дорам ва ҳама ҷангварони аз худ поёнбударо ман аллакай шикаст додагиам. танҳо як муҳорибае ҳаст ки баҳри ин муҳориба ман аз муҳорибаи унвонӣ отказ карда метавонам ва ин муҳориба зидди Конор аст. дер боз аст ки ман зидди Конор Макгрегор ҷангидан мехоҳам. Оливера зидди Макгрегор ин муҳорибаи хеле фоидаовар аст. ин муҳориба ба ҳамаи мо пули хеле калон меорад ва мухлисо чунин муҳорибаро дидан мехоҳанд. аммо ман боварӣ надорам ки чунин муҳориба ба худи Конор шавқовар аст, гуфтааст Оливера. бояд гуфт ки аз рӯи овозаҳо Макгрегор соли оянда баргаштан мехоҳад ва фикр мекунам ки муҳорибаи онҳо муҳорибаи шавқовар мешуд ва боз ғолиби ин муҳориба метавонад ки бо чемпион Ислам Махачев вохӯрад. худи шумо дӯстон чунин муҳорибаро дидан мехостен ё не? ва агар ки чунин муҳориба баргузор гардад, ба фикри шумо Оливера ғолиб мешавад ё ин ки Конор? метавонем фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.